Охимара гушки ҳам ҷете, ҳам эрефтра гойдагиай. ва хоҳиш мекунем ки сайра ёра гирем ки аз номи қонун гап назананд. Агар ки ман иправ буромадам, ман бахш мепурсам. Шумо иправ буромадан, шумо бахш мепурсед. Лекин прямой эфир дар канали ман мешавад, дар канали тне. Бардорам ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Пеш аз барномаро оғоз кардан мехостум ки ҳамамона ҳама тамошобинёра ба моҳи шарифи Рамазон табрик кунам. Саломат бошем бардоро. Ман ака намедонам видео кай меғалта, но из сабт шидест хиди видео пеш аз даромади моҳ. Хай мумкин ки та хиди моҳ бағалта. Ва рубрикаи имрӯзаи мо рубрикаи навае ки дар канали ма чунин видео буромадагӣ нестай ва ин рубрикаро мо нав оғоз кардем. Лекин меҳмоне ки дар видео мебинед, оли бо шумо мегӯем бо ҳамон адвет чапак бо дигардагаш не бардоро. Серьёзно. Ин рубрика ном дора ҳаёти муҳоҷир. ва якумша бо инахе проблема сар мекунем, лекин ям дар ҳамун дахилот дора, яъне ки чӣ хела ин рубрика худаш. Мо одамое ки дар муҳоҷират ягон проблема шуда, ягон хел тарзи, ягон чизи доранд ки мехоҳад ба дигарро бирасонанд, мехоҳад ки дигарро бидонанд, ё ки ягон проблемашон, яъне ки дар видео тамошо мекунед, шумо мефаҳмед тактикаш чӣ хеле. Ва беғарз Идрис ҳам мо як та дигар барномае ки як бачаи дигар домашний арест хатия, як та дигара 50 сол депорт кардаган, масад немхел одамро даъват мекунем ва қатишон барномаро мегзаронем. Основной ирама через эфир кардани будам, но ҳам эфири қатӣ ҳам хела мешава карда. рақамҳои дар болои экран мондагиро запис кунед, яъне ки вақти регистратсиятон бучид ба тавассути мошинои хеле ҳам замонавӣ метавонем ки ба границаи Қазоқистон рафта биёем. Комфортно, ҳамчунин мошини майда ҳастай, ҳам мошини калон. Просто бесум намефорота, фитобочка, ҳиҷомат кунанд, массажер кунанд. Албатта мефорад ва ҳамаира дар асоси як условия карда метавонед. Яъне ки дар ширкати Шифои ҷома ба муносибати моҳи шарифи Рамазон аксия рафтааст ки 10 чиза шумо ба эвази 2900 рубл мегиред ки дар дохили ӯ аз тасбеҳу ҷойнамоз сар карда то китоби Қуръон аст. Дар ҳолати аксияро гирифтан шуморо ҳиҷомаву фитобочкаву массаж бепул мекунанд. Рақамҳо дар болои экран, шанса аз дастантед. Ва барномае ки имрӯз мо гап мезанем ва Идрис дар чӣ бора ки Идрис ҳам дар сараш таҳдид шудагиай дар Москва. Ва мо медонем чӣ хеле ки мо медонем, мо шумо медонем, дар Россия ҳастанд одамое ки пишти муҳоҷирора мегиранд, пишти муҳоҷирода мегарданд ки ягон проблема нашавад. Ва ина Идрис бародар да проблема шудагиай аз тарафи одамое ки ина хай мегем шумо лангули ва дигараш аз пушти муҳоҷирон дастгирӣ мекунанд. Просто биёен ҳами ҷаку нигоҳ мекунем ки да муҳоҷиро ҳуҷум мекунанд ва ки муҳоҷирора ҳуҷумшон кардан дастгирӣ мекунанд. Ба як парадокс мешавад дар инҷа, но хай мо мебинем ин кора. Муҳоҷиро да беғарз ҳуҷум кардан бо ҳастай проблемаи дигар и барои ҳуҷҷатгузорӣ, регистратсия кардан, тафтиши худи регистратсия, гузаштани граница, харидани билети самолёт ва як қопчаи дигар. Ҳамаира саваккубна шумо метавонед ки бо ширкати парвоз авиа анҷом биден. Рақамошон дар болои экран. Айноми канал муроҷиат карданро фаромӯш накунед. Итак на арзон, бо плюс бо скидка. Рақамҳо болои экранда. Сар мекунем браҷон. Салому алайкум. Салому алайкум ака. Салому алайкум аборига. Так, сар мекунем брат, вопрос мон тематикаш чӣ хел мешава? Вопрос ответ. Так, якум вопрос ки кай ту фаҳмиди ки аз димат пайгирӣ кардаистанд, слежка аз димат? вақте ки ман дар хабарам мерасонанд, аниқтарш бидоята як 4-5 рӯз пеш буд ба фикрам. ахирон маротибае ки ман дар эфири лангарӣ буромадагӣ будам. оли ҳамунҷо ҳам эфир шуда ҳастае ки ҳамин савола ман додагӣ шудам. ана ҳамун рӯз саҳарш хатима да бачаи кор мебурад, смена шабона кор мекунанд дар бизнес центр. ай кор мебуранд. амара зам мезанам, мегӯяд Идрис ҳама хел одам, ҳамон қадар ду мошин да омаданд. сурати тра нишондан ва гуфтанд ки бобои лангарӣ тра кофтаистад. баъдан дигар бачаҳо драни ҳамон бизнес центр да байригариш мақсад чикан. як каби ма ниқтарш як 4-5 моҳ пеш дар ҳамон квартира зиндагӣ мекардам. хиёл кардам ки ман то ҳозир дар ҳамон квартира зиндагӣ мекунам. ва гуфтан ҳамон бачаҳоро ки дар квартираи ҳамён зиндагӣ мекунанд, омадан ба пеши бачаҳоро пурсидан. одамои улов ва чун дрин дрoma намекунанд, масалан бизнес центр да омада пурсидан ки ҳамин хел мақсад ҳамон бача то ҳозир дар квартираи шумо зиндагӣ мекунанд. гуфтан беринда иҷрач кардаистанд ду мошин одам омадагӣ бобои лангарӣ. яъне ки ӯ бизнес центр ба ту чӣ алоқа дошт ки ин рафта аюҷа пурсидан маълумотро? ё медонанд алоқаи ӯро? ман намедонам ё ай куҷо дания гирифтагиян, но пасути кантар пеш занг заду бачаам шумо гуфтем ки як нафар да алоқа буромад. гуфт алоқа мебурам. ҳамон бача
گفت علاقه برون همین آدم گفت خبر رسوندگی بود. فاکتو دلیلش خاطی خیلی هوایی گبنه. شکر اومدم. صادق خوبی سلامت خوبه. میشه شکر سلامت چقدر. میشه خانم بچه‌ش خوب. یک سب کنم. اخر ترابلوی داد دوداری داد مثلا اینا اون جورات چی اومدن در بیزنسی کدر خوشانی. الان جورم. اخر رنگه که اومده بچه‌ها پرسیدن. ولی که خوبی دارم کارتشون که یعنی باید دستگاه بودم مثلا چیز کردم تو نکتام قاطی لانگری تمام کرده توی لانگری و می چی قلبه و بیاری دار تمام کرده نکتام فراموشه بکوال کرمان گیا و چومه کنم وقتی دو خطر من نمیدونم وقتی بچه ها کوی کارش چی نکواتش موی بسیم نی اکایی دیست ایکی اتاونی اکایی روزا اکایی روزا نی باید اکواتون بوان رفتا سه چون باشه منگه اصلا اینا پیشی بیزنسی نه چون بیان کدام بزش قبولات پرسنه اصلا هم کواتر خمونه اصلا شکل عدشه اصلا نی نگذاره سیشه یعنی که بعداً خواستن مقصد پرسن که ما دهم کوارتر زندگی میکنم نمیکنم اگر یادتون نباشه صدای غریب قطعی مقصد چه موله برادران داره دوستی یک جور رفت آمد میکنیم زنگ زدم گفتم برادر چی توصیه میکنی همین آدم من خیلی سلیش کم موندگی من راهی زنگ زدم پرسیدم بعد یک خبر خوب یک توصیه خوب داد گفت که برات گفت با گفتی هر کس باور نکنه خب گفت چیکار داری و با کار دیگه دارم که قفویت میان لوچی مثلا زنگ زد لنگری خودش پرس با زنگ زد پرسیدی زنگ زدم لنگری نمرش مرا زبلکی رد که بود آراد زنگ زدم با وجانش داشته گفتم نمره لنگری آمده نمره لنگری را گفت در افیره و واتساپ شده زنگ زدم برداشت تلفن گفت من این کار نکردم اون زمان در افیرش 1000 نفر بود 800 نفر بود چند نفره بود من گفت افیر درو گفتم من افیر تدام ادرون چون میکنم خیلی خیلی درو گفت من در اومدم در افیرش یک چند ویدیو دیگر را نشون داد خلاص یک صحبت یک 20 دقیقه و 25 دقیقه دوام کرد در افیر اولی در اومدن من همین سوال بود اخیری در اومدن من همین سوال بود لنگری را 30 کرد گفت که ما نکردیم این کارا گفت ما کار دیگه ندارم گفت که من اون چیزی باشه گفتم با چی شهادت میتا با اونی که او کدگه شهادت با اونه که شهرت وقتی که گلساوی شمه پارتیان ماده شهرتش که شهرتی که در تلگرام کانالش برآمده داشتم کرده بود اگر یادتون نباشه نمیدونم گوش که اسم شریفیم اسم شریف گوش که کرم دا کسی آپاد گوش کمی یازنا پازنا دار کرد روی کام شوگرد پوگرتا کرم دادان شوگردو تام با ماسکو را کرم دادان خویم بلاد تخدد یا خوینی تایوری فقط تو خوینی نه با فقط یا خوینی کرم دادان دادان اختام گم شوگردو تا دادان یا ما شوگردوت میگم با دادان خودت میگم فهمیدی کرم دادانت مر یعنی که برنده تلگرام کانالی کیه لنگری تلگرام کانال لنگری اگر ادبی کرده گازنه یعنی که همون یک فرمای زرد پشتگی رنگ چوجای چی مرا داشنام کردگی تهدید کردگی تهمت کردگی خب یعنی که بر صحیح مدام در بین این دو آدم لنگولی و رمزیه با صحیح مدام پیدا میشه یک از دیگه شانکار میگن که میگن شه وای یعنی که روی برنامه که لنگولی را ورونش دیگه کو یک مقصد گویا که این ورونیه یم کارش جاکیتا میگرده تاک یعنی که فهمیدین شما کی را میگه بعداً شهرت تمام میگم که مقصد چی بتام تری چی کدی خلاص گپ هم ردش مون کدی خلاص گپ خای و یا هر طرف تو میتن من اسم پادرو نوای نقل نمیکنم اما اترزی که جای همون گفتگیه که همه کامera наблюдения هم واسه در تلفن ضبط سکران هسته اوزی وای چیست اومدگیه که یک چند وقت پیش گفت کوفته سابدم گفت تایود درآمده این مقصد противоположной стороны شده ای آواز در کجا برآمد کی звучит کرد این آواز انیقرش 3 روز پیش دینا دیل پریروز بود
параи рӯз буд ҳами гапа гуфт. яъне ки дар ту гуфтагӣ буди гапа дар ман гуфтагӣ ира баъде ки кофтушур шудагӣ баъди кофтушур шудани гапа мега баъди яъне кофтушур кофтушур мешава та ай дарак ҳоло надори и даи байни гапа мега баъдан тра меган тра кофтан не кофтушур мешава ҳамун шави кофтушур мешава саҳар бача омада занг мезанам мегӯянд ки Идрис ҳамин хело дан тра кофтаистай ва баъдан ман занг мезанам лангарида мегӯм ки ҳамин хела астай лангари мега нестай ва баъди ӯи ки лангари и корро рад мекуна и гапа рад мекуна лангари баъде ки рад мекуна ки мебурӯяд шӯҳрат ира подтверждат мекуна ки ҳақиқатан да ҳамин кор буд ва ман данни момент гарения пастас Яъне- ба ҷони яъне чихе подтвердид мекуна ту дори ҳамун чиша подтверждениша записи экранам ҳастай а камера видеонабудаям гирифтагӣ дорум шуд. хоб яъне ки бародаро оли мо дар монтаж мемонем из записора чихе подтвердид кардагӣ من حاضر در خونم پشمده آدم هست من با ویدیو گپ نمیدم نیدان آمدن سراغت کردن نیدان آمدن سراغت کردن هیودت برام در دانت میگم کومی آمود انشالله ما کردگی ما ترا سراغ کردگی کن ما تقلیت نما так и безеб гӯира ира меган и лангули мақсад пушти муҳоҷирро мегира муҳоҷирро нигоҳ мекунад чӣ хеле меган кӯи хеле наворот шуда кӯи як чиз ҳастай меган ки танҳо аз худованд бояд битарсем як габи дига ҳам ҳастай меган ки битарсай касе ки наметарсай худо одаме ки аз худованд ки натарсид ту медонӣ ки ӯ дига аз ҳеҷ чӣ наметавонад тарсида вообще ӯ абача аз ҳамада бузург силаи бузургтарин ки натарса ягон корбор дига и ба кадом мақсад ба мақсаде ки зури не ба мақсаде ки одам дачиво паст мешавад ки мисол рафтори хуб одамгарӣ ба як кас як муомилаи хуб ягон рафтори ғализи паътире ки кардани набошӣ мисол амро бугӯй накунам одамгарӣ намемонад ра виҷдонат намемонад айра ба ҳамун ҳолате мегӯянд ки дар чунин одам ҳамиё ягонташ нест ин качество ягонташ бача диде ӯ видеое ки ман дар телеграм партофтам ӯ бародар баромада гуфта будаиша видео барои кӯдаки сӯхтагиш лангули мега 50 на 50 гуфта яъне ки бардором айра шумо да мегуфтум ки кор реал не леки имрӯз ина одаме ки действительно баромада худаш мега лангули 50 на 50 гуфта открита ана шумо бинед ки одамо ё муҳоҷира аз пуштшон аз пушти муҳоҷиран но муҳоҷира дастгирӣ намекунанд аз пушти муҳоҷиран хурда гаштаестян аз пушти муҳоҷир хурда гаштаестян вот ина иҷа гап аз пушти муҳоҷирем аз пушти муҳоҷир чӣ кораен шумо аз пушти муҳоҷир канал хеста проект хестестай видеои кардаестен 50 на 50 рафтаестай аз пушти муҳоҷир яъне ки чиндестен шумо ина хелда ҳо дымравако так рафтори худ брат рафтори безеб яъне ки следующий действие это бояд чӣ кор кунем бадаит сабаби вообще изначально чӣ кор кардан шуст беста сабаби ҳами кори ёда чия вообще тра слежка кардан в каком смысле почему чӣ да кора сабаби кори ё агар ётонда боша лангари буромада дар телеграм каналашам публикат кард видеоролик авии ки ман қатъиваи частни суҳбат кардагидам дар личкаш личнесе мисол шуда ва то дани момента ба ғайри ҳамун қадар атрибут дига ягон чиз напартофтаи сайлангарӣ ва вақте ки дар эфири исмоилам меброяд баъдан ма дута видео мекунам меброрум масалан ду видео дар канали ма оиди ҳамин тема аст ду видео танҳо ду видео мо оиди ҳамин тема кардагим ва остальное видеои ман тайёр астанд но ма пасути чӣ фаҳмонам ман рости гап ҳамира ӯ қадар аҳамиятшам намедодум баъде ҳамуи ки ҳамин темаҳо шида видео кардам партофтум гуфтум одами мефаҳмидагида ҳам зрителда ҳам лангари худашда ҳамун қадар басанда ва зрителам беста фикр куна ки дар ду видео кардани ман дар ӯ қадар гапое ки ман вая гуфтагим дар видео агар ки лангари ба ғайри ҳамун атрибути ки ҳамун қадар ҷоро доказат мега ки и кунтеай и дигар астаи яҳудияи мара душмон кардагиай агар ки ба ғайри ҳамин қадар атрибути ки ман ҳамун ремена камтар кашида гуфтум ки нишон тиём ки ёлдам аҷо қасам худае ки ман бироварда нишон шудаги ми кора ман каги нестам мебровар нишон медод ки ҳамин одам дар ҳақиқат инами хел гап гуфтагия инами хел дашном кардагия инами корош инами ба факту доказателства чиҳел ки ман видео кардам факта ки ҳар як калима ман ба видео подтверждат кардам ки гапои лангари худаш буд
намедонам то ҳозир мумкин хай баъзе нафар шида боша баъзе шида боша ҳамаам мебировар ранги маоре видео мекард мегуфт ки инаҳа наи гапш инаи гап шуда инаи гапи худаш рад инаи гапи гуфта ижа инаи гапи худаш рад ина видеош ина фактиш ина доказательствош но накард барои чи ижа суол меяд ки накард барое ки лангарӣ надора ягон факти доказательствои чизора фақат мо ҳозир гап мезанем дар бораи темаиш ки аллакай маълум астай дохили ютуби телеграмаш да ва баъдан ӯ темаҳоиш ки закадр гуфтагия ӯ чизое гуфтагиян ва ё шоли беҳисоб ӯ қадар гапое ки мақсад дар лични смс дигар зода гуфтагия ва ёш беҳисоб яъне ки ту мегӯӣ то што тура кофтану дигараш ба хотири тура тарсондане ки ҳисоб интихоб кунӣ возможно ҳамин хелам бошад охи я бор гӯш кунен да карочи бародаро нигоҳ кунен ма дар ҳаминҷа мефаҳмонам якумаш ҳақорат намешавад дар ин видео ира уже 100% дилпир гӯш кунен ма атрифка дар аввал мемонам вообще-то бародаро сразу бугумтон дар ин видео ҳақорат намешавад ба хотири чӣ ба хотири оне ки аллакай вақте ки видео мебаря моҳи шарифи рамазон шидагия ма фикр мекунам барое ки ҳозир мо пешаи рамазон сёмка дорем но дар моҳи шарифи мубораки рамазон мебаря аз ҳамин хотир дар ин видео дашном намешавад ва смисли дашномам ма гуфтагӣ будам ки ма хеле одами чӣ нестам просто ҳамин дашном чӣ хеле ки ма дар аввали видео ки вақте ки лангулишон баромадагӣ будам ма гуфта будам ки шумо вақте ки мебироен хубтараш чӣ хеле ки ҳозир наи гуфтеса дигар темаро гузаштеса ма гуфтагӣ будам ша вақте ки шумо мебироен гап задан дар ответи видеои ма дар доираи ҳамин видео гап занед дига проблема накунем барои он хотире ки шумо намеёвед ягона проблема меёвед ки xbet мегӯянд ки xbet реклама мекунад гуфтам тамом ва биромадан ҳамин хеле ҳамшид биромадан xbet вақте ки бо нигоҳ кардам биромадан гуфтане дига мо дига гап ҳам намезанем ҳеч корам надорем баъди чанд қави навад карданшон ки натонистан баъд барои чӣ хотирам хел шид ки мо дига гап намезанем гуфтам яъне ки ёра чӣ хел ма бозӣ медаронам бардор шумо кайф кунед барои он хотире ки дига причина набуд ба гандама мақсад чӣ меган хестан ба чанд чиз тӯҳмат кардан дидестина ки нашидестай ва кимо реклама мекуна гуфта будан уже дабади мардум мезанад дига фақат кимо реклама гуфта мегард дига охе ягон чизи сир нестай ки ту биромада гуфта бошӣ ки бо майс талаб мекунам ки ту шумо факта гап занед ва уже замок мемонад ва ман ёда як пиша додам як хирок додам ки бо як мотиватсия бигирам бо рафтан гирам и хирок и ҳақорат буд ман медонистам ки ё причина кофтесиам барои ягон чи доштан ки дар асоси ӯ гап зананд ман хестам карочи жёстка дашном кардам ва медонистам ки мегиранд ҳамира проблема мекунанд бо хестан эфир кардан дар эфиро нишон десая ки ина шарипов моро хе дашном кард яъне ки бигем и курчоки ма буд даеваё и бозии ма буд ана ҳозир чунин курчок мекунем яъне ки ихрок ҳам мегирам дашном намекунем ҳам ба хотири моҳи шарифи рамазон ҳам иам сабаб мешавад ку мебинем чӣ кор мекунанд далши анака гӯш кунед ишаб то што ки идрис гуфтак дар бораи дига темаҳо мегзаранд дар бораи ҳам гап мезанем ва ягон касе ки дар дуруи танка хоб боша дарак надошта боша ма мегӯям ки чӣ гапай дар ҳамин байн чӣ кор метавонанд карда ки ҳамин кор аз байн бирава ва тишӣ нашава ки ба дараҷае омада ки наи одама таҳдид кардесиянд дар ҷонуш ки одам уже аллахона яъне ки ҳақорат намекунем гуфтем иш паниятна ба хотири моҳи шарифи рамазон ва вақте ки ма и ҳар ди чизора мегирам причина шумода дигар неста ягон бона биромадан гуфтан ва шуморо ман меёро мерасонам дар истинаш яъне ки чие мегзарем сразу талабот чӣ буд причина чӣ буд идрис аз думуш одам мондан рафта задан ягон кор кардан ё дар кор нест умуман ба кадом хотир на ба хотире ки оне ки мо шуморо гуфтесем не дар кор нест ҳуҷум накунед не ин мушкилии худи шумо мешавад аллакай ина як мушкилӣ шид ки мувофиқи статья ҷавобгарӣ дорад ҳам ба қонунгузории федератсияи Россия ҳам ба Тоҷикистон охи мара гӯш кӯ ҳам ЖТ ҳам РФ тра гойдагиай ва имкон дорад ки мумкин ки идрис аллакай аз паси коршидагӣ боша мумкин но ки ма чӣ гуфтанем действительно чӣ гапай и кора шумо кардан ба шумо ягон хубӣ намерасонад шумо идриса маън карда наметонед агар ки бутонен ки мисол бигӯ ки гап назана ё ки қати шумо набуро ягон видео накуна хоб ин накард лекин сари пучтона як бор кор фармонен ма ҳамин ҷаем ку ино як тарафдор як мухлис як подписчик я одаме ҳастанд ки ҳамин кора дидан ноахира дидан биромада гап задан
иё ягон телехранителои ман нестанд. Ино ягон одамое нестанд ки ба фармони ман кор кунанд. Ино одамо нестанд ки аз ман маош бигиранд. Ино пасоти одамое ҳастанд ки ба ҳаромхӯрии шумо шоҳиданд ва ба прав будани ман шоҳиданд, хестанд гап задан аз тарафи ҳақ. яъне ки ба мисли халқира ки як кори ҳақ ноҳақа мебина мехеза гап мезана. Ту дар ҳоли ноҳақ буданат дар инҷа противники ту ма противник ту противники ма. Ту мехези халқира ки дар ин бора голос баланд кард, ту ҳамуро мехези проблема мекунӣ. Ту тупои дар инҷа. Ту бо проблема дар худ мекунӣ. Барои кор кардан чӣ бояд кунӣ? Бардора гӯш кунед. Кӯтоҳ мегӯм ҳолат чӣ гуна буд. Проблема мо қатъи Лангули дар он аст ки Лангули хез баромад мара гуфт ки ту пушти Яҳуда гирифтӣ. Ки дар асос Яҳуда ма пуштиша нагирифта будам. Ман ба Лангули чӣ гуфтам? Гуфтам бихе доказат биёр ки ма пушти Яҳуда гирифтам, Яҳуда мотиватсия додаму мақсад ҳамин корое ки ту нисбати ман гуфтести, доказат биёр ки ҳамин корро ман кардам гуфтам. Ма голи дар нами Лондон аз ту бахшиш мепурсам. яъне ки агар хе чиз мара бигӯянд ку тамошо ки чӣ кор карда метавонам. яъне ки як чизи оддишон ман гуфтам ва бихезам бояд биёран я мегӯянд ки бас кунем ин кор бас мешавад. Бихезем биёран факт далел ба ғайр аз оне ки кор бас мешава бо ман мехестам голи аз о бахшиш мепурсам. як бор шумо бинед мардира да ва ё прав бошанд ин кора кардан ду карада. чӣ ба намекунанд? агар прав бошанд раз ки намекунанд значит наметавонанд. Барои чӣ наметавонанд? Барои он хотире ки неправанд, надоранд ҳамун факта. Дар ҳолати надоштани факт ҳисобида мешавад ки ту туҳмат кардагӣ ба одам. бале ҳисобида мешавад. раз ки ту туҳмат карданта ҳисоб кунӣ, пас агар мард бошӣ бояд чӣ кор кунӣ? ба кала бигирӣ, иқрор шавӣ ки ту туҳмат кардӣ дар ҳаққи ман ва ту сабаб шидӣ ки мара наздикома лезид кардан. ҳозир мегӯяд ки семья лезид мекунам. ҳозир дар инҷа дар ин видео ҳақорат ку запрещено, леки шумо ту қатъи рамзият одам оварден ки наздикои мара дашном кард, таҳдид кард, шумо дар видеоатон мондем, прикол карден, ҳам ту ҳам вай. ё дашном ҳисобида намешавад. кира аввал дашном кардагия ҳоло определит кунед. кира аввал дашном кардагия. матра хоҳар апата мегӯм ки семья наздик наша, семья наздик наша. ва шумо механдем ки ин хеле типа хоҳар апа семья ҳисоб намешавад. хоҳар апа барои хотире ки ту заслужит кардагӣ. якум дашном аз тарафи ту ба ман омадагӣ. ту заслужит кардагӣ. ту семья лезид кардагӣ. баъдан дар асоси матра хоҳар апа гуфтагим, ито бо семья нагуфтам. далшо мегзарем. агар ки ту хизмат кардагӣ бошӣ, дар хизмат хоҳар апа зану модар за падлоя дашном кардан. хоҳар апа вақте ки мо ҳам якум бор рафтем, ранги туворем хеле девона кардем хумона ба тарафи лейтенанто ки ба фаҳмондам он ки дар инҷа мақсад ду чиз за падлоя. зан модар, но хоҳар апа гуфтам, намо ягон касе ки дар онҷа касру пасру мешава, аморо дар назар доранд. ягон кас хоҳар апаи реали шумо дорад. просто речи ҳамин дурунае. хоб, ишам ба кала мегирем ки ҳо ирам қаноат кардан дар кор нест ки бугӯй ки ҳо там ҳақорат кардан меги. не, иам ҳақората, иам хеле сахт мераса. маънои гапи ма ки семья лезид накӣ мегӯм бо дар охиронш бо хоҳарта ҳақорат карда будум. барои яки то ошто ки ма хоҳарта ҳақорат мекунем, ту заслужит кардагӣ. ту перва якум ту семья лезид кардагӣ будӣ. дар видеотон ҳаст далши. ҳамин хотир ёра ин масъала қатъи сар тов натин. сари масъала ҳамие ки дар ҳоле ки шумо наметавонед факт доказат карда ки мо пушти Яҳуда гирифтагием, ма ина Идрисам гунаҳгор кардем, наметавонед. просто бояд қоил шен, иқрор шен. бас куна мегӯем, мебироен эфир мекунем, бас куна исуса. барои он хотире ки ма бас кунам, шумо бояд иқрор шен ки туҳмат кардем. ё ин ки доказат кунед. бача, ин чизи элементар не. ма ба ин ҳаққи худ маира ҳақ дорам ки аз ин ҳақ талаб кунам, ҳам ба қонуни дунявӣ, ҳам ба қонуни динӣ, ҳам ба қонуни инсоният. барои он хотире ки туҳмат нисбати ма дар публика шудага, ма ҳақ дорам ира талаб кунам. любой ҳуқуқ қонун қатъи ма ҳақ дорам ва ма ира талаб мекунам. то проблема кардан дар Идрис, проблема кардан дар як каси дига. хиёл кунем ки ин мара ягон хе метарсона ё ки бачаҳо мегӯянд ки акай пиштиштесай биё хай басаш кунӣ сус. агар ҳамин хиёл карда бошен, шумо далбаёби номери яген. мара намешава ман карда. ма то охира мерам. магарем ки мара бикушем бад шумо. ва ин гапа ма дар якум видео гуфта будам. якум видеое ки ҳамин кор сар шид. ма гуфтам ки ман ёра метавонам ба як видео мат кунам, не ки ман ёра дига хе майб мекунам. гуфта будам. ба ёдтон ҳаста ҳамун видео? вот, конечно.
далело дар бораи тӯҳмати рамзия кардагӣ ма дорум. Фактоиша, далелоиша ки коре ки рамзия кардагӣ бо дважды доказат мешавад ки тӯҳмата нисбати ма дорум, не ки чӣ накардаисам, барое ки резки маҳкам мешавад. Ма ёро резки маҳкам намекунам. Ма ёро хеле фарсуда мекунам ки то чандере ки ҳамин кор мекаша, лангали рамзия худшона девона мекунад. Барои чӣ хотир то чанде ки мекаша кор, то чанде мардум шуморо зиёд шинохтан мегиранд. Шуморо дар назди мардум муаррифӣ кунӣ погиза ки шумо киен, тамом. Шумо худтон уже мурдагиен. Погиза мардум ки фаҳмед шумо киен, тамом. қирби рамзияшам уже ба кун задагӣ. Айтарам уже комментариёи видеои нестае ки нанависанд лангули мошеннику ҳаромхӯри дигараш. Ки ҳолон ки ман нисбати ту лангули ҳоло ҳичи накардам. Инем қадар видеоро ту метавонӣ ҳисоб кунӣ оне ки ҳичи накардам. Охир онда даъват мекунам, даъвати мардонагӣ. Биброен, агар ки розӣ набошен ки ба гуфтаҳои ман ки шумо тӯҳмат кардагиен, агар розӣ набошен, гуфтам то ки ё ки бироен доказат кунен, ё ки бироен ба кала бигирен тӯҳмат карден, ба ҳар ди розӣ набошем, дискуссия прямой эфир дар канали ман мешава, бироен точка зрени худтонро обосноват кунен, биҷиқен марҳамат, агар ҷиқида бутонен. Агар ки ман иправ биромадам, ман бахшиш мепурсам, шумо иправ биромаден, шумо бахшиш мепурсен. Лекин прямой эфир дар канали ман мешава, дар канали ту не. Барои он хотире ки ман одаме нестам ранг ки ту уровень бугум, лекин ту уровень гуфтесай. Агар ки ба калимаҳои ту гардонда бигирем уровень, ту дар дараҷаи уровини агар бигирем, дар блогери, ман блогерам. Ту вообще инами дашном нестай, дар ҷа мумкин нестай. Нол ту намуди контенти мара будуробин, ту тарзи контенти мара бид, ту тарзи кори мара бид, ту съёмкаи мара бид. Ту чӣ кор мекунӣ? Пеш я одам мерай, инаи одам мурдай мегӯй, рекламаро айдамаш мемонӣ, не рекламаи муай. Хайне одама мурдай нера бояд баран. Всё. Ту блогер нести, ту талбандаи ютуби. Ту бароям дар бораи уровни қатъӣ ма гап назад. аз ҳамин хотир эфир мешавад дар канали ман. Ва агар нахоҳен, окей, нахоҳен, но ман далчи корма давом дода рафтан мегирам. Ман наместам. Агар бихоҳен, эфири ман дар канали ман, дар канали шумо не, дар канали ман. Барои чӣ? Ман вообще обязан нестам канали шумо барам. Шумо дар кораи ман хаб кунам, биёен эфири ман. Так что инем хеле Идрис, ман гапома буд кардам, агар ягон чи гуфтанӣ добавит кардани боши, ба ин да гапитра ман бридам. Ба ин да добавит кардани ҳамин да ҳастм ки гуфтам ки нашоти темаҳое ки берунаи кадр мешавад, ман намехоҳам ҳозир дани момент нашоти тема гап занам ки мумкин шумиха бисёр бад шавад. Ва як чизи дигара қайд кардан хубтар ки гуфтан ки мумкин ки Идрис саҳифаи икоршудагӣ бошад. Ҳаминҷа да қайд мекунем як чизи дигара. И аниқтар суханое ки ман қатъи вайри гап зада будам, эфире ки ман лични смс-и лични звонок ки ман қатъи вайри гап зада будам, Дина шудагӣ буд ва ҳамин кора Дина подтверждат кардан. Ва вақте ки ман ба зиндагии худам гуфт гапома пацан ё шумо, ман зиндагии чидагӣ нестам. угроза ҳис кардам, муроҷиат кардам ба мақомотҳои Федератсияи Русия. Навиштем аризаро, омадам ба ҷои кора, адреса додем, омадам ба ҷои кора. Навиштем аризаро, бегаи шайков омадем, рафтем, гирифтем талона. Ва баъдан имрӯз ма да худаш менависа, карочи ма амирӯз то вақте ки силкаи каналаш равон кардан ки ҳамин барандагӣ мекунам, шӯҳрат да онҷа барандагӣ мекунам, ма дарак надоштам ба канал. Ма канали дигаришам ягон хел смс видеоинҳо пиштагӣ мақсад следи намекунам. Баъди темае ки ман худам тасмим гирифтам ки баҳс кунам видеокуниша пакашто. Баҳс кардам ва баъдан роӣ мекунам силкара. Медром галасавоёи ман мондагиам. Баъд ягон кас онҷа комментариёрам хубтар нахондам. Ман ҳамиш дайрон шудам ки ягон кас ай ҳамун напарсид ки барои чӣ ҳамин хеле душмон кард. Барои чӣ ҳамин одам ҳамин хеле гапҳоро гуфт ки мақсад имрӯз ма дар худаш навис смс кард ки биё сари як стол биштем чахчах кунем. Баъдан ман гаштам гуфтам ки ман аю круги ки ту мегӯӣ гуфт япоити тасемиятона лезид мекунен, ити таёрем падару модар ҳама авлодотона лезид мекунен. Ва баъдан меен дар сари стол мешинем гап мезанем, мегӯем ки мо дӯст шудагем. Ман аю қавми шумо, аю круги шумо нестам. ира хуб қайд кун. Ва баъдан ба ӯ хотири гуфтум ки лангарит отрицат мекуна, слежка кардани маро, пайгирӣ кардани маро, мақсад возможно суиқасд кардани маро
ки и ба статья 119 УК РФ хати ҳастай, уголовный кодекси РФ хати ками кам аз 2 то 5 сол бо ҳуқуқи аз озодӣ маҳрум кардан аст. Ман ҳамин статья хати вақте ки тира подтверждат кардӣ гуфтум, ман навиштам заявление навиштам, ман кора кардам, мақсад ман гуфтум ки ман ҳамин кора кардам. Агар лозим боша ман ҳамун заявлениеро скриншотоша хати талоне ки получат кардагим аядел заявлениеро қабул кардам. Бегам ман як кор рафтум даниёро додум ки фалон соат мақсад мо заявит кардем, бировардан талона додам мона, гуфтам ки вақте ки участковый мегире кор мақсад як пеш мешава бо шумо дар алоқа мешава. Ман як гуфт япо ҳарчанд якум бор омаду шумо расиям, то ҳозира моменти нашиде ки ман як қонун гирифта бошам, то ҳозира моменти нашиде ки ман нисбати ноҳақие ки баъзан раҳода ман мекунанд бачаҳоро мепурсанд, ман нисбати вай чашм пӯшида бошам ва нисбати ман ҳамин ҳолат шида боша. Ба кадом хотир? Ба хотире ки ман шигирихдо ҳам забони русим хела беҳтар аст ва ҳам ай ҳуқуқи худам дар кадом ҷой бошам, хоҳ дар Тоҷикистон боша, хоҳ дар Россия бошам, ай ҳуқуқи худам ҳимоя мекунам. Навиштем, гирифтем. Ман гуфтум ки ҳамин коре ки ту кадеси гуфтум, ҳам уголовный кодекси РФ гуфтум, ҳам уголовный кодекси ТЖ. Баъд мондаи галасаҳои маро подробно ҳамаша гирифта монда, смсоиро он кардача мондаги нест дар канал. Баъдан гуфтагия ки охир Трамп да РФ ҳам фалонут кардагиян, ҳукумати РФ ҳам тара фалонут кардагияй, ҳукумати Тоҷикистон ҳам тара фалонут кардагияй. ҳам ЖТ, ҳам РФ тара гойдагияй. Вот вопрос. Ва якта открытие заявление дигар, устное заявление, ҳарчанд ба ӯ хотире ки ма Тоҷикистон данный момент ҳамин шаб рӯз ма омада наметонам, на ба ӯ хотире ки ма мақсад ай ватанам безор бошам, ба ӯ хотире ки ма дар муҷиҳати меҳнатӣ қарор дорам ва дар иҷрои вазифаи корие ки ба ман вобаста кардагиянд ва тибқи қонун ма фаъолият кардаистам. Аз ҳамин хотир ма пости ки мақсади истодагим корда тарк карда наметонам. Як открытое заявление мекунам ба вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон. Чихеле ки мо заявит кардем оиди ҳамин ҳодиса, аз шумо ҳамчун хоҳиш мекунем, ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон, ки нисбати ҳамин ҳолати кишидагиай мо заявление навиштагием, нисбати ҳамин ҳолат чораҳои зарурӣ андешида шавад. Барое ки вақте ки як нафаре мехеза мега ки тра дар ҳукумати Тоҷикистон ҳам фалонут кардагиян, дар ҳукумати Россия ҳам фалонут кардагиян. Ман ҳамеша чӣ хел фаҳмам? И гапҳо хичам дар каналшон ҳам ҳастай. Ҳоло ки мо дар ҳама ҷо мегӯем ки ҳимоягари аз тани қонун гап задестан ки ту шаҳрванди ту Тоҷикистони ту амнияти Тоҷикистон дар турам дахолат дора амниятш. Бояд дар ту ҳам боша. Ман баъд ҳамеша мехоҳам фаҳмам ки ман намедонам ки вай ки аст, коргари кадом мақомот хича мегира ё чӣ хайр барандаи телеграм канали лангария охи. Иша медонам. Но дар кадом мақомот кор мекуна ки нисбати як шаҳрванди айни ҳол айбатан дурай и ҳукма меброра ва барои чӣ нисбати вайҳо чораи андешида намешавад. Агар ёдтон набоша, инчунин тӯҳматам дар ҳаққи шумо буд ки Рамзия гуфт ки то замоне ки дар вазорати корҳои дохила зангиш назадан, ҳил равон кардагӣ набуд. Ва ҳамира хостум фаҳмам дар ҳози мақсад видео дар бромаистем. Ами ягон хел ҷавоб шид баъди ҳамун заявление кард. Ма официально дар видео гуфтам бародаро нисбати ҳамин ки агар ки ҳамин кор действительно боша, агар барои чӣ гуфтам, ман аз тарафи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон то ҳол дарак надорам, агар кор дар номи ман боша. Ва официально мехоҳам ки агар ки ҳамин кор действительно боша, тасдиқ шудагӣ боша дар номи ман, мара хабаррасон кунанд. То ҳол мада ягон ҷавоб, ягон чӣ омадагӣ нестай. Дар ҳоле ки одамо ҳам хел гуфтанд, агар ки ӯ кор нисбати ман мешид, ман худам даракдор мешидам ки мара ягон хел мерасондан кудама. Но да ман расондагӣ нестанд. И шаҳодат аз он метавад ки и кор шидагӣ нест. Пас и одам аз номи қонун гап мезанад, ҳамин Рамзия гап зада уҷа. Ва ҳамин хел кор ман хиёл мекунам ки дари чуҷапарак мехчапарак шидаистай. Иам хеле кардаистай. Просто аз пеши худаш аз номи қонун гап задааст. Охи мара гӯш ки ҳам ЖТ, ҳам РФ тара гойдагияй. Бахшиш перевод кам. Просто ман дар як чиз интереседа, вақте ки хонаи моро дизд мезана, мо муроҷиат мекунем ба вазорати корҳои дохила. Вақте ки моро як кас мезана, мо нисбати мо як чӣ қонунвайронкунӣ мешавад, ҳуқуқпоимонкунӣ мешавад, мо муроҷиат мекунем ба вазорати корҳои дохила, то есть ба ҳимоятгари ҳуқуқи шаҳрванд дар ҳамун давлате ки зиндагӣ мекунем.
ва берунаи ҳамун давлат ҳам бошем агар нисбати мо ягон чӣ шава агар ки мо ки ягон ҷиноят содир карда бошем ҳарчанд ки ба мо дастрасӣ ки агар дастрасӣ пайдо накарда бошанам ба наздикои мо хабар мерасонам ки ҳамин одам ҳамин хел ҷиноят содир кардагиай ва ҳамин одам айни ҳол дар куҷо қарор дорад ба мо суроғаи вай атиен ҳоло ки посолствои Тоҷикистон дар ҳамаи давлатҳо ҳастад ва фақат як ному фамилият басандагӣ мекунад ки посолство тра дар муддати якчанд соат ё ки якчанд сония дар куҷо будан та биёванд даракта биёванд звонитет кунанд бигӯянд ки масалан шаҳрванд фалони бо шумо ҳамсуҳбат аст фалон мақомот ту фалон хел ҷиноят содир кардӣ ту фалон қонуншиканӣ кардӣ дар фалон соат фалон сол фалон дақиқа дар фалон минтақа ва инчунин мо айта хоҳиш дорем ки ё ки ҳозир ҷои истодагии тарк накун ки мо бием ба сарта бирем барем ё ки ба посолствора хеста биёем ин хел мешавад қонуниш агар гирем агар ки ман бидонам ки агар ки ба гуфтаи ин шӯҳрат лангарӣ ки мо агар бестем фикр кунем охи мара гӯш ки ҳам ЖТ ҳам РФ тра гойдагиай агар дар посолство ё ин ки дар мақомотҳо ягон нафар иштагӣ бошад ки чӣ кориш хора бикунад ва берунаи конститутсия кор кунад меравад одам мекушанд баъд мераванд ягон кор дигарро мекунанд ва ягон хел доказат нест подтверждат намешавад но ин гапҳоро барои чӣ гуфтаистам ки ман то айни замон агар дар фаъолияти ютубимам дар фаъолияти донишҷӯимам чӣ коре кардагӣ бошам агар ман дар вақте ки ба ман вайронкунӣ шудагиай ман муроҷиат кардагим ба вазорати корҳои дохила ва инчунин ҳозирам открита заявид кардем ва бозам мегӯем ки агар ки мо ягон қонуншиканӣ карда бошем мо тайёрем дар назди қонун ҷавоб бигӯем дар назди қонун тибқи қонун ҷавоб бигӯем вақте ки нисбати мо ноҳақӣ мешавад нисбати мо туҳмат мешавад ки дар байни 200 000 нафар мебуранд моро мегӯянд ки и ай қавми лутай и фалони ай и ҷай ай чизе дигар аст ай и аз пушти еврей даштном кардагӣ аст ай и хел кардагӣ моро дар байни мардум публични лицоро дар байни мардум обрӯ пас мезананд шаъну шараф пас мезананд ва баъзами ин аз қафои мо пойда возможно суиқасд кардан ё ин ки хусусан любой причинае ки ба жизни здоровьи одам мақсад таъсир мерасонад то есть причина мақсад зарар мерасонад боша агар қонуни РФ гуфтум 119 статья кодекси УК РФ нисбати ҳамин чорабини шудагиай ва нисбати чӣ дар УК ТЖ ҳам ҳаст уголовни кодекси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳаст хоҳиш мекунем кормандои мақомот чораша бинен ва ҳарчи зудтар сайраи ёро гирен аз як тараф ё мардумо гумроҳ кардаистанд рамзия лангарӣ ва инаи дигараш навбуромадаи барандаи лангарӣ дар телеграм каналаш аз як тарафи дигараш тӯҳматҳои зиёда бар сари мардум бор карда инчунин дар назди публика тӯҳматҳо кардаистанд хоҳиш мекунем сайраша гирен агар ки мақсад нашавад баъд куҷо мо бовар кунем ба ӯ боварие ки мо нисбати мақомот дорем ҳамонро теръят мекунем аз пушти ана ҳамин хел одамо ва баъдан дигар шахсҳо ҳам хеста гап мезананд ки мақомот кор намекунад и хел намекунад откритое заявление вот видео ҳаст гирем аз сабаби оне ки мо омада наметавонем ман ҳарчанд хостам ки ба тариқи ширкати Вавилон мобигап ҳаст хостам ки занг зада ба мақомот хабар расон кунам рости вақт нашид дирӯз бояд қабул кардем талони заявлениро худо хоста бошад ба наздики официални звонокам мекунем ба мақомотҳои Тоҷикистон ва хоҳиш мекунем ки сайра ёра гирем ки аз номи қонун гап назананд ҳоло ки дар ягон вазифа худшона муаррифӣ намекунанд агар хай муаррифӣ мекарданд ман метавонистам ки занг зада пурсон шавам ки ҳам хел одам дар мақомот кор мекунад ё не ва баъдан иш уже двойне ози агар чӣ хеле фикр кунем як статья тӯҳмат кардан як статьяга покушенӣ ё ки суиқасд кардан як статьяга аз номи корманди мақомот дар қавс мақсад муаррифӣ кардан худшона барои ки открита намеган барои чи ман дар хона ё дар қавс гуфтам гапҳоеро меган ки ин гапҳоро гуфтанда ҳақ не ҳамон хело ҳам тошто ки тера мисол полисияи Тоҷикистон фалон кардагия гуфтанда мақомоти Тоҷикистон фалон кардагия гуфтанда кор табуд намекунанд гуфтанд ҳамин уже аз ном гапзанӣ барое ки мақсад дар асоси чӣ ту чунин маълумот дорӣ дар асоси чӣ ту ҳамин гапа гуфтӣ ки не то кор тера буд намекунад мисол мақомот фалон кардагия ту нуқтамон яъне ки фалон кардагия всё точка
мекна ёне ки мумкин бикна ё ягон чиз дигар не то ки чизеро гуфтӣ ки по сути бигем аз худат як правила як қонуни дигар бигем ҷорӣ кардӣ дар дохили кодекси худи вуҷуд дошта ва иро одами оддӣ гуфта наметавонад. خیلی ممکن در یگون مقامات کار کنه و خیلی ادکریت زایوید نکنه و یک خواهش دیگر که تفتیش کنن همین شهراتی که خطی لنگری کار میکنه یا که هم دادر شاید در یک ویدیو نه اگر همه شاگرد یعنی باشه با حقارتت میکنم موزی لنگری برادر نزدیک من هو همه برادر نزدیک من агар кор кунанд открита биган охи мисол бифаҳмиш. آقا برای همین خاطر خواهش میکنیم که تفتیش کنن اگر که همین آدم کارگر مقامات باشه افیسیالی زایوید کنه که مقصد من کارمند مقاماتم حتیش تا میبره در یوتیوب در تلگرام دیگر گپا میزنه در قوس نو گپایی که کارگر مقامات بیره همه مونه و گپای کارگر مقامات میگه این اوجه اسلیش که این بعد میشه از اون قانون گپ زدن میشه و ایران هر کس حق نداره اگر که در همون منصب یا در همون وظیفه نباشه حق این از قانون را گفتن نداره و نسبت هم جوابگری جنایی است اگر خطا نکنم. و دودرشای گفتی چه خیلی گفتی؟ دودرشای گفتی چه خیلی گفتی؟ بله دودرشای با کدام خاطر میگم دودرشای که من خطی یادم گدیتا 4-5 ماه پیش در همین تلگرام گروپ خود دو دفعه برآمده حقارت کردم من در لیچکش گذاشتم صحبت کردم بازم بیرن ایتمی که حاضر رفته سای در دیگر تم پوش میکنن من نمیخوام نسبت دیگه از نواره شو میخوام ممکن شود یا اون گپ دیگه ما او تماش نفهمیدم او تماش اون عدل ما خودم مولی برا راست میکنم با او تماش ما در عدل جواب میگن مقصد نفری که هستن در تلگرام گروپ هم یگون تا ممکن خید کرده باشه فهمیده باشه با وای ها پوش میکنن هم ما شما را و یا چند نفرایی که در همون گروپ هستن نمیدونم هم مرا کارچ وست تماشابینو اسم شریف فهم مرا قطعی گروپ او کانال پول نیست یاجو کسی زنگ میزده گپی حق میگرفته کارچی لیوی میکردین شاید значит لیوی میکنن یدینی کاری کردیسن تمام که تو پشتی یهودی را گرفتی تو значит ای همون طرفی تمام هم خیلی آدمی حالا که پشتی یهودی را گرفتن اول باید کذات کنن مادام شما دام یکم شما دام دیم مادام و بعد کی گفتن در پوبلیکا گفتن که گی هستن قومی لوت هستن این گپا دکزات کنن و بعدن خزن اخی جواب گن در نزد قانون که برای چی سوءقصد کردن و کفتن مرا так что نمیخری так что همین کارگر گفتنی بودم و زایویلم با مقاماتم امیدوارم که میرسه ویدیو امیدوارم با مقاماتم میرسه و میبینن چورشه ما یک اونجا از قانونم گرفتنی نیستیم این چونین ما نه دو شهروندی داریم نه شهروند یکون دولت دیگر هستیم تا حاضر پاسپورت جمهوری تاجیکستان داده هستم یا پاسپورت ما تا حاضر یک پاسپورت دارم شهروند جمهوری تاجیکستان است و مقامات و حکومتی که ما باوری دارم انشالله پای کار میشود میبینن نسبتی یا چوره از اوری میان میشه امیدوارم و باوری مردم نسبت خودش یا تریاد نمیکنن پاود نمیته دیگه نفرده که مقصد گفزن بگن که مقامات این کار نکرد یعنی هم مقصد یک زیورینی ادکریت میشوده так что خیلی بردارو لایک موندن فراموش نکنین انا کسی که طرفدار حقه فکراتتون در کامنتاریا بنویسین так имкон метем ба бародар Идрис Қаюмов каналша мемонум касе ки надона дар болои экран пляшка менависим будуроин бибинин шинос шавем бо корош ҳамада хайр то видеоҳои оянда Идрис ма микрофон дастида хайшка ҳамада хайр то видеоҳои оянда шоду пирӯз бошед свето мурд